муқимҷон абдуфаттоев, ҳаҷвнигори шинохта, раҳбари театри студияи хандинкамон, талош дорад дубора бо гурӯҳ ва барномаи нави хандинкамон рӯи саҳнаҳои Хуҷанд ва Душанбе ояд. ӯ тирамоҳи соли гузашта дар пайи моҷарои пайдо шудани навори фаҳшое дар борааш дар шабакаи ҷаҳонӣ ва барканор шуданаш аз раҳбарии театри ба номи Пушкини шаҳри Бӯстон аз саҳнаҳои ҳунар канор рафта буд. муқимҷон абдуфаттоев дар як суҳбати ихтисосӣ бо радиои Озодӣ рӯзи 14 март гуфт ки театри студияи хандинкамон ки ӯ наздики 15 сол раҳбариашро бар уҳда дошт, баъди тарк кардани аъзои пешинааш аз байн нарафтааст ва бо ҳайати нав барномаи тозаеро 1 апрел рӯзи ҷаҳонии ханда тақдими мухлисонаш мегардонад. ӯ афзуд: овозҳо пахш шуд ки тамом хандинкамон тамом шуда. Хандинкамон ҳеҷ вақт тамом намешавад. баъди ман рафтанам агар дигар одам омода гирад на кор мекунад. ҳозир сарвариш ба васитаи ман не, сарвариш ба васитаи як нафари дигар гузоштем. ман ҳамчун коргардон кора пешбурдӣ шудам. мактуб мекунем мақомотро барои иҷозаи барномаи консертӣ. мусоҳибам гуфт ҳайати нави театри студияи хандинкамон аз 11 нафар иборат буда, қисмати умдаи он ҳунарварони ҷавон ва нав ҳастанд. худи ӯ ин навбат ба ҳайси коргардон фаъолият мекунад. онҳо дар Хуҷанд утоқи корӣ ба иҷора гирифта, он ҷо барномаи нахустини худро бо ҳайати эҷодии нав такмил мекунанд. ҳамаи он нафарое ки хайр ба гардонама рафтан ҷавобшон додем. ҷои нав, кори нав, одами нав. хеле ҳозир як барнома тайёр кардам. барномаи ҳаҷвӣ қариб 2 соат мерад. театри нав, ҷавонои нав. ки ман як бори дигар тасдиқ мекунам ки он ситора касалое ки масалан гирем худашона ситора тароштану ҳар хел чӣ кардам, беваҳоям ман сохта метавонам ҳамин чиза. шуби нашавад ки ана муқим рафту муқим мешуду, муқим бурду худашо овехту ин хел. муқимҷон изҳори умедворӣ кард ки мақомот дархости театри студияи хандинкамонро барои ҷудо кардани толор барои тақдими барномаи нави худ рӯзи 1 апрел рад навхоҳанд кард. ӯ мегӯяд ҳудуди ним сол баъди моҷароҳое ки ба сараш омад, шадидан азоби рӯҳиву равонӣ мекашид ва аз зиндагиву кори эҷодӣ дилмонда шуда буд. манзили зисташро дар шаҳри Бӯстон Чкаловски собиқ фурӯхта, аз ҷамоати палоси ноҳияи Ғафуров хонаи заминӣ харид ва ҳамроҳи аҳли оилааш ба он ҷо кӯч баст. муқимҷон абдуфаттоев мегӯяд, дар ин давра саҳнаву ҳунарнамоӣ ба дилаш намеғунҷид ва даъвати дар Душанбе ҳунарнамоӣ карданро рад кард. ӯ афзуд: ман ҳостигар хонанда бовар кунедага ман бисёр парранда бохушамай. ман ҳамин парранда парварӣ ё ческати кӯча набуромадам дига. кӯча набуромадам, хонанда истодам, хонаи заминотӣ гирифтам ку. бале. ҳамунҷо камтар таъмир кардам, гаштам ҳамин. ман мардуме ки бисёр кӯча буромада, масалан бирим суят нигоҳ мекунад, ҳар хел гап мезанад, ҳамин чиза ман дидан нахостам. низоми зиндагиву фаъолияти муқимҷон абдуфаттоев, ҳаҷвнигори шинохтаи тоҷик, пешина раҳбари театри студияи хандинкамон ва мудири театри ба номи Пушкин дар шаҳри Бӯстонро ба гардиш даромадани як навори фаҳшо гӯё бо иштироки ӯ ҳамзамон боз шудани парванда алайҳаш бо иттиҳоми камбуди маблағи ин театр тирамоҳи соли гузаштаи 2017 барҳам зад. ӯ ба саволи радиои Озодӣ ки оё баъди паси сар шудани ин мушкилот мақомот ба ӯ ягон ҷои кории наве пешниҳод карданд ё на, посухи рад дод ва инро ба тафтиши молии театри Пушкини шаҳри Бӯстону барканор шуданаш аз ин вазифа бастагӣ дод. зимнан дар пайи ин тафтиш ва ба гардиш даромадани навори фаҳшо, муқимҷон абдуфаттоев аз вазифаи раҳбарии театри русии ба номи Пушкини шаҳри Бӯстон Чкаловски собиқ ки 2 сол раҳбариашро бар уҳда дошт, барканор гардид. аз ӯ пурсидам оё ҳоло ки баъди паси сар кардани ин ҳама мушкил дубора қад рост карда дигарбора бо театри студияи хандинкамон ба саҳнаи калони ҳунар баргаштанист, ба он чӣ соли гузашта аз сар гузаронид боре бо чашми ҳаҷву ханда ҳам менигарад. ӯ гуфт: ба ҳамаи он нафароне ки ман кати ҳамин кора кардам ҷавобашо ман ҳамон рӯзи консерт медиҳам. ҷавоб ба ҳама ҳаст.